Фарзандат метавона ин кори хайр, беҳтарин кори хайр кардем. Кадме кардам ин кора, кадме ин кора пеша кард, Худо баракаташ бития, одами ба ақли худодод бидаст. Машоаллоҳ, мо да беҳад гуфтем чизо ҷудо мах. Салом алайкум, дору Самиван барои мардҳо ва ҳамчунин барои занҳо. Одамое ки мехоҳанд иштиёшон ҳуй шавад ва мехоҳанд вазн гиранд, пас метавонанд аз ин дору истеъмол кунанд. Самиван моли Индонезия буда, аз 5 кило то 8 кило вазн медиҳад, иншалло ки безарар аст. Доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия тариқи Почта Россия ва ҳамчунин ба Тоҷикистон. Барои заказ метавонед ба рақами WhatsApp мо занг занед ё нависед. 22 та банкаш задагим. Нигоҳ ки, алҳамдулиллоҳ, мошоаллоҳ, беҳтарин хунаш баромада. Намедонам ки оқибат чӣ мешавад. Чӣ хеле, бародар, чӣ хел касе? Хайна инзо пинзоша гирифтагим. Мавакамо ҷавоб мегӯям. Ман 100% мегӯм, просто пулша нагира, 57 та бизана. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату, бародарони гиромӣ. Чӣ хеле ки мебинем, мо дар Топлистан қарор дорем, чорум этажда, бозорда. Биёед, иншоалло, якум омадагиан, дар хизматем. Тамоми намуд доруҳо ва боро ҳасте, метавонед ки биёед, дастрас кунед. Ва инчунин, чӣ хеле ки мебинем, инаи бародарамон омадагиан, иншоалло, меҳмон шудагиан. Чӣ хеле ки мебинем, меҳмон шудагиан, хумошо гирифтем. Чӣ хеле, бародарҷон, сози хубе? Чӣ хел касе худа? Машалло, ина якам. Чӣ хеле, акаҷон, фитабошка чӣ хел? Ҳаётамда ҳамин хел чизи хуб ҳис дарк кардам, ки ҷисм баданам ҳис кардаеса, ки роҳат. Русский баня мегуфтан. Ана ма агар имкон боша, ай ҳамин мегум, бо битунем хона да ташкил кунем, ки беҳтарин кори хайре, ки ҳамаи зану фарзандат метавона ин кори хайр, беҳтарин кори хайр кардем. Кадме кардам ин кора, кадме ин кора пеша кард, Худо баракаташ бития, одами ба ақли худодод бидаст. Машоаллоҳ, мо да беҳад гуфтем чизо ҷудо маъқул. Хантазан, падартона раҳмат. Бародарон да чӣ гуфтани тавои? Мо бародароро мегӯм, ки кадаме ки ҳамин кори хайр да, ин якмиш хайр мешавад дар роҳи Худо. Ҳар чизе ки як доди, Худо мега, ки 10 мегардунум. Ин кори хайри ҳалола, иншоалло, ҳам фоидаҳай, ҳам миздай, ҳам миннатдориай. Кадаме ки агар моро гӯш куна, беҳтарин кори хайр, беҳтарин кори, натиҷаш хуба, иншоаллоҳ таоло. Ва чизе ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам гуфт, дар иҷа камта дуруст нест гуфтанаш. Мега, дар як сол шумо ду бор ҳиҷома кунед. Агар ами одаме ҳиҷома кунад, тирамоҳу баҳор ҳиҷома кунад, биёя амиҷа, аввал инами русский баня ворид кунем, париться кунаву баъд ими ҳиҷома кунад, э, бовар кун, нур ала нур. Мо ами қасрхан доштем. Ҳар касе ки ҳамира мебинад, дар ҳаққи мо дуогӯ бошем. Аллоҳ нигаҳбонтон, тавфиқи имонтон Аллоҳ зиёд кунад. Саломат бош, тавои. Ташаккур барои суханҳои беҳтаринтон. Бародарони гиромӣ, чӣ хеле ки мебинем, мо дар Топлистан қарор дорем, ҷои ҳарвақтада. Биёед, иншааллоҳ, дар хизматем. Номеро ва адресҳо дар рӯи экран ҳастад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Дорои эпидемии паста барои занҳо ва мардҳо, барои иммунитета боқувват кардан, ки иборат аз намуд гиёҳ буда, барои хронический простатит, гардиши хун, рагкаши пойҳо, дарди гурда ва фоизи сперматозоид зиёд кардан. Ин доруро шумо метавонед аз ширкати Шифо Муслим заказ кунед. Доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия ҳаст. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ, бародарони гиромӣ. Чӣ хеле ки мебинед, бародарон омадагия, меҳмон шудагия дар ҷои мо. Бародар, чӣ хеле? Хаёли бародарра гирон накардем. Биё, иншоалло, дар хизматем. Бани бародар худм мега, ки ҷавобгари ҳамин одамум. Ина 22 та банкаш задагим. Нигоҳ ки, алҳамдулиллоҳ, мошоалло, беҳтарин хунаш баромада. Намедонам ки оқибат чӣ мешавад. Чӣ хеле, бародар, чӣ хел касе? Хайна инзо пинзоша гирифтагим. Мавакамо. Чанд точка дига мезанӣ? Сетаи, шашта. Ҳашта дига мезана. Хайна ами акама чӣ хеле десте, ҷавобгара, ҷавобгари охир ҷавоб мегӯям. Ман 100% мегӯм, просто пулша нагира, 57 та бизана. Ина, бародарони азиз, биё, иншалло, дар хизматем. Худованд ягон бародармон ягон чӣ нашавад, ҳами ғарибӣ ҳам хеле. Бародарҷон, хуш омадӣ, бародар.